ман имрӯз ин наворо барои посольствои Тоҷикистон гирифтсодем. Ду фарзанди ман дар шаҳри Москва ҳардуш мехонад. Якташ университета тамом кард, дуюмаш мактаб хонд. Ами имрӯз дуюмам фарзандам тобаш гурехт, мазаш гурехт. Скорӣ гирифта буд. Як моҳ зиёд пеш рафтан ариза навистам посольство бачем да гуфтам ҷон бачаҷон рафта ариза навис, додарат майда зиқ мешад ин карантинода бемодар қиина биёр. Мехон дигар чӣ буд ҳозир намехонад биёр бачем. Майли чанд сум бошад метием, як бало карда биёр гуфтам. Лекин ранги модар хис кардам ки фарзанди ман чӣ мешад. Ман хис мекардам ки фарзанди ман ягон як чӣ доштам дар дилам ки ами фарзандам соғ саломат биёяд. Афсӯс ами рӯз касал шудам. Очаҷон гуфтам ман ба телефон кард. Ҷони бачаам гуфта мана ду рӯз се рӯзда чартирда занг мезанад. Гуфтам ба умед гуфтам ки ҷони бачаам майли тоқат кун, ҳеҷ кам не. Ҳарду фарзандом аъло хондагӣ. Инаша Москвада мактабда мехонд, 8 класса мехонд, аъло мехонд. Ман ҳамчун модар фарзандома басавод шаванд гуфтам. Ман ба ногиронӣ, ба танҳогӣ фарзандома калон кардам. Ман ягон кас, ягон вай надорам. Фақат фарзандои мана ами посольство аризаша байни ами мардуме ки омада байни мардум монанд, соғ саломат биёранд. Мана ним соат пес фарзанди мана скорӣ бурданд. ҳозир наворишама роҳӣ мекунам. Ман ҷой наёфтодам. Ранги модар ман чӣ зоид рудум гузаронсодем. Мегум ки мана ахволама медистон ки ман чӣ хеле иноя калон кардагӣ, ман чӣ хеле иноя калон кардам. Аллоҳ медонад, фақат танҳо худам медонам. Ман иноя нахостам ки хеле саргардон шавад. Фон қиламан.